На рӯзи кории ман имрӯзашда буд, шед хона омадесам, мурдани гишнае ҳастам, ки чай и чия, чӣ тайёр кардӣ ма? Вай, мамурам, кто ты, бой? Тикток моя жена. Ҳама хай хай, вай, шӯхӣ кардесам, ман прикольно ки мира би, мошолло, ма гапаш надорам, и дастакоша бина. Вай, и самсура худаш пухтай. Молодец, ма гапат надорам просто. Ба номи Худо, кайф мекунам, не ки ман ай хона мебиёй, эй, ай кор мебиёй, то есть хонада авқот ҳастай ку, ба хел гапат надорам, не ки. А духтар, ту мара киштанӣ, хай, и чияй, бобо, десертм овардӣ? Нигош ки, десерт овардаем або. Касе дар кор, хай, заказ кунем тракисто, мегӯянд, барои шумо удобный буда. Ман намедонам, хай, ки типа хеле ҳупс ҳуй кардӣ, ҳупс чарақас гирифтӣ, хӯрдӣ. Ози ман хеле мекунам, миш миш кардом, миш ина ҳам миш. Ош шавад аз таги ман. Раҳмат, занакҷон. Тамом, мардакҷон.